салом ба мухлисони бузургтарин бошгоҳи ҷаҳон яъне Барселона. Дар даври навбатии Ла Лига дастаи мо дар меҳмонӣ бо Гранада бозӣ дорад ва мо имрӯз дар бораи вазъи дастаҳо ба шумо маълумот медиҳем. Бародарон, ҳазор раҳмат барои нафароне ки моро дастгирӣ мекунанд ва ҳамчунин YouTube барои обуначиён функсия кушодааст ки бо ин шумо метавонед миннатдории худро ба ҳамон канале расонед ки ба шумо писанд аст. Ин функсия спасибо ном дорад. Шумо низ метавонед моро дастгирӣ намоед агар видеои ман ба шумо писанд омада бошад. Акнун дар ягон ҷо баъзур шинед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, футболи дастави баъди танаффуси зимистона пурра баргашт. Бағайр аз бозии Барселона моро дигар рақобатҳои шавқовар низ интизор аст. Тамошои ин бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар Аввалин пардохт бо промокоди Барса TG. Ссилкаи Бозии дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дастаи Гранада айни замон дар як ҳолати ногувор қарор дорад. Дар ҷадвали мусобиқоти Ла Лига айни замон Гранада 7 имтиёз камтар аз мақоми иштирок дар мусобиқотҳои аврупоӣ дорад ва 7 имтиёзи дигар зиёдтар аз мақоми иштирок дар сегунда дорад. Бо чунин натиҷаҳо онҳо худашон ҳоло маълум накарданд ки барои кадом мақом дар Ла Лига мубориза мебаранд, барои иштирок дар Лигаи Аврупо ё ки барои дар Ла Лига боқӣ мондан дар мавсими оянда. Дар ду-се даври навбатӣ аллакай маълум мегардад ки кадоме аз ин ду мақсадро интихоб мекунанд. Гранада яке аз дастаҳои пурқуввати сатҳи миёнаи Испания маҳсуб мешавад ва дар ин мавсим онҳоро танқид кардан асос надорад, зеро онҳо дар 7 бозии охир ягон мағлубият надоранд ва 2 давр пеш дастаи Атлетикоро дар майдони худ мағлуб намуданд бо ҳисоби 2-1 ва аз ин пештар дастаи Малёркаро бо ҳисоби 4-1 шикаст доданд. Беҳтарин нишонзани Гранада Хорхе Молинаи 39 сола аст ки дар ин мавсим 7 гол задаву 2 партофти головар дорад. Бешубҳа метавонем бигӯем ки Гранадаро мағлуб кардан дар майдони худаш барои Барселона кори осон намешавад, бо вуҷуди он ки 5 футболбозаш ҳоло гирифтори ковид гаштанд. Муҳофизатгари Гранада Херман Санчес ва ҳамлагарон Карлос Бака ва Алберто Соро бо сабаби бемории коронавирус дар ин бозӣ иштирок карда наметавонанд. Илова бар ин Нейдер Лосано, Анхел Монторо ва Рубен Рочина низ бо сабаби ҷароҳат доштанашон аз иштирок дар бозии навбатӣ маҳрум гаштанд. Барселона дар 4 бозии охир бори ҳам мағлуб нашудааст ки барои Барсаи ҳозира аллакай ин пешравӣ аст. Ғалабаҳо барои Барселона хеле душвор ба даст меоянд, зеро вазъи иқтисодию нарасидани футболбозон бо сабабҳои гуногун ба натиҷаҳои даста хеле таъсири манфӣ расонида истодаанд. Дастаи Элчеро 3-2 ва Малёркаро 1-0 шикаст доданд ва дар бозии ҷоми Испания Линаресро 2-1 мағлуб намуданд. Дар мавсими имсола Барса 13 бозӣ дар маҷмӯъ дар меҳмонӣ гузаронидааст ва 14 гол ба дарвозаи ҳарифон ворид карданд. Дар бозӣ бо Роналд Куман 1 гол, дар 2 бозӣ бо Бархуан 4 гол ва дар 6 бозӣ бо Хави 9 гол. Бояд қайд кунем ки аз рӯзи омадани Хави Барселона ҳоло ягон бор дар меҳмонӣ шикаст нахӯрдааст ва 2 ғалаба 3 мусовӣ дорад. Барселона бар зидди Гранада 55 бозӣ карда 42 ғалаба, 6 мусовӣ ва 7 мағлубият дорад. Дар 5 бозии охире ки Гранада бар зидди Барселона дар майдони худ гузаронидааст, Гранада 1 ғалаба дорад ва Барселона бошад 4 маротиба Гранадаро дар майдонаш шикаст додааст. Барса бо 31 имтиёз ҳоло дар мақоми панҷум қарор дорад ва 7 зина аз Гранада болотар аст. Гранада бошад бо 23 имтиёз дар зинаи 13-ум қарор дорад. Муҳофизатгар Алекс Балде ва нимуҳофизатгарон Абде Эзалзули ва Гави аз коронавирус шифо ёфтанд. Депай ва Дески ҷароҳат доштанд, тибқи хабарҳои охир барқарор гаштанд ва имкони иштирок дар ин бозиро доранд. Як омори Гранадаро дар мавсими имсола барои шумо мегӯям ки ин метавонад мушкилиҳои зиёд барои Барселона эҷод намояд. Дар 9 бозии охираш дар майдони худ Гранада ҳатман гол задааст. Аз 7 бозии охиронаш дар майдони худ дар 6 тояш маҳз дар қисми аввал гол задааст ва ин барои футболбозони Барса мушкилии гарон мешавад. Зеро чандин борҳо мо шоҳиди он гаштаем ки баъди гол сар додан дар қисми аввал Барселона бозиашро гул мекунад ва одатан дар қисми дуюм тамоми футболбозони Барселона новобаста аз натиҷаи бозӣ рӯафтода мегарданд. Тибқи хабарҳои охир Ферран Торес мумкин дар бозӣ бо Гранада расман дебют кунад ва ин як бартарияти дигар дар хатти ҳамла мегардад. Бағайр аз Торес эҳтимолан якчанд бозингарони дигар ба ҳайат бармегарданд ва интихоби ҳайати асосӣ барои Хави ба мисли бозии Линарес дарди сар намегардад ва имкони мағлуб сохтани Гранада зиёдтар мешавад. Дар ҳама ҳолат умедворам ки Гранадаро мағлуб мекунанд ва Торес голи аввалини худро дар бозии нахустинаш мезанад. Ба ҳамин тавом дӯстон, дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TGро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров.
хай бачӯча дар паноҳи Аллоҳ.